ассалому алайкум дӯстони азиз. Як то квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе қабул кардем. Бачаҳко нигоҳ кунед. Дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Қосимов. Духонага бо балкон обши 56 квадратни метр. Бинои 9/1, комната дута, балкони калондура, квадрат обши 56 квадрат, обсвет сатҳоиза ҳастай. Хонаҳои яъне ки ремонтҳои фасон хушу замонавӣ, калидори 6 ба 3 дора, дигариш як хонаи дигари 5 ба 3, кухни 270 ба 3, балкон 570 ба 2, наздики ошхонаи Абдулло, мактаб, садик, масҷиди Аминҷон, аптека, поликлиника ҳаштай. Хуб, поликлиника 8, ҳуҷраҳо ремонтҳои фасон карда ки техпас подора сатҳоиза. Ремонти хона замонавӣ кредит дода намешавад. 729 000 нарх. ватсапшон соҳибхона мегзорам, аз мо занг занед. Баъдан дӯстон барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки дорен, рекламаш мекунем дар ҳамин ватсапи. Барои реклама муроҷиат бикунен. Одамое ки аз тикток, аз инстаграм, аз телеграм тамошо касен ва аз Сомонтеже якта лайк монен имкон боша ҳам ягон стрейка лайка ягон чирамонен ки ҳамин наворот тобрава зинда